салом алейкум дӯстони гиромӣ ва мавзӯи имрӯзаи мо захираи интернетии Google тренд аст. албатта ин захира аз дигар захираҳо каме фарқ мекунад. дар он маводҳои чандрасонаи сохта намешавад, аммо тренд ба мо имконият медиҳад ки трендҳои гуногунро омӯзем ва худи он графикое ки ба мо пешниҳод мекунад, худи онҳо интерактивӣ ҳастанд ва мо метавонем беmalol онҳоро дар дохили сомонаи худ ҷой диҳем. ва хеле ки мебинед мо аллакай ба ин сомона гузаштем ва ба бахши анализ мегузарем. дар ин ҷо шумо метавонед он калимаҳоеро ки ҳангоми ҷустуҷӯ кардан дар Google корбарони интернет истифода мебаранд, дар ин ҷо якояк ворид карда бубинед ки онҳо то чӣ андоза машҳур ҳастанд ва то чӣ андоза тез ва зуд онҳо истифодабарандагон ҷустуҷӯ мекунанд. маслан мегузарем истифода мебарем, яъне ду калима новости ва пагода. аз сабаби он ки корбарони интернети аксар маврид бо забони русӣ ҷустуҷӯ мекунанд, хусусан дар миқёси давлатҳои муштараку манофеъ ва аз ҷумла дар Тоҷикистон низ. пас биёед бо забони русӣ камбеш кор мекунем ва хеле ки мебинед дар ин ҷо аллакай ҳам дар харита нишон медиҳад ки дар кадом давлат бисёртар ин калимаҳо истифода бурда мешаванд ҳангоми ҷустуҷӯ ва дар кадом давлат камтар. аммо биёед бо Тоҷикистон маҳдуд мекунем, яъне анализи худро, ташхиси худро. хеле ки мебинед дар қисмати аввал Тоҷикистон нависта шудааст ва дар он ҷо мо метавонем дилхоҳ мамлакатро низ интихоб кунем, агар хоҳем ки трендҳоро дар он мамлакатро омӯзем. ва хеле ки мебинед сатҳи машҳурияти ин ё он калимае ки дар ҷустуҷӯ истифода мешавад дар ҳар замон, дар ҳар вақт алоҳида гуногун аст. биёед боз як калимаи дигаре лоғем ки маслан душанбе, яъне шаҳри Душанберо то чӣ андоза бисёр одам мекобанд. ва хеле ки мебинед аз Тоҷикистон дар бораи шаҳри Душанбе низ хеле бисёр ҷустуҷӯ мешавад ин шаҳр. ва як чизро дар ин ҷо дидан мумкин аст ки графики шаҳри Душанбе ки бо ранги зард ишора шудааст ва графики калимаи пагода ки бо сурх ишора шудааст қариб ки як хел аст. яъне гӯем вақти машҳур шудани ин калима назар ва калимаи Душанбе ва калимаи пагода қариб ки як хел аст. инчунин мо метавонем хеле ки дидед бахши путешествияро интихоб кунем ё ки дигар бахшҳоро интихоб кунем, дигар мавзӯъҳоро интихоб кунем, вобаста ба ҳамон мавзӯъ низ трендҳоро омӯзем. албатта агар все категории гӯем, пас дар ҳама категориҳо ки ин ҷустуҷӯ мешавад онро бубинем. поиск ва картинка маъно онро дорад ки то чӣ андоза калимаи пагода, калимаи новости ва калимаи Душанбе ҳангоми ҷустуҷӯи аксҳо дар захираи интернети Google истифода мешаванд. ва хеле ки мебинед он як дар солҳои охир хусусан қариб ки доимӣ аст ҷустуҷӯ кардани шаҳри Душанбе, яъне аксҳои шаҳри Душанбе, ва дар як сатҳи муайяне омадааст. поиск по новостям, яъне дар хабарҳо, поиск по товарам дар молу маҳсулоте ки харидорӣ карда мешавад дар интернет, поиск YouTube, яъне видеоҳо то чӣ андоза кофту коб мешаванд бо ин калимаҳо. ва за последние 5 лет ман онро дорам ки барои 5 соли охир мо метавонем маҳдуд кунем омӯзиши трендҳоро. веб поиск умуман тамоми ҷустуҷӯе ки дар сомонаи Google иҷро мешавад. ва агар ки поёнтар фурем мо мебинем ки вобаста ба ҳамин калимаҳои ҷустуҷӯшаванда аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон низ бисёртар онҳо истифода мешаванд ҳангоми ҷустуҷӯ дар Google. барои дохил кардан дар сомона тирчаро пахш мекунем ва строитро интихоб карда дар қисми чапи равзане кушода шуда хеле ки мебинед мо он кодро нусхабардорӣ мекунем ва дар сомонаи худ ҷой медиҳем. инчунин шумо метавонед
ҳамаи он графика ва харитаҳое ки дар поён тар низ омадааст, ҳама онҳоро низ айнан бо ҳамин роҳ, яъне бо пахш кардани тугмачаи тирча ва нусхабардорӣ намудани HTML код онро дар сомонаи худ ҷой диҳем. агар ки аҳамият диҳед, ана дар қисми рост дар назди харита инчунин похожие запросы, яъне калимаҳои ҷустуҷӯшавандаи монанд низ нишон дода шудааст. яъне на фақат шаҳри Душанбе, балки дар бари онҳо калимаи Душанбе мавҷуд аст ва яъне дар ин ҷо аллакай на фақат худи Душанбе, балки мавзӯъҳои ба Душанбе алоқаманд низ нишон дода мешавад. Масалан, чӣ ки мебинед, яке аз машҳуртарин калимаҳои ҷустуҷӯшаванда ин вақти намоз дар Душанбе аст. ин мисоле ки айни ҳол мо баррасӣ карда истодаем, ин танҳо ба ҳайси мисол омадааги аст ва Google Trends дар асл на фақат барои омӯзиши, албатта ки боду ҳавою то чӣ андоза боду ҳаворо бисёртар одамон мекобанд, ё ин ки маълумот дар бораи боду ҳаво, яъне ё ки маълумот дар бораи шаҳрҳо иловӣ дорад. Инчунин шумо метавонед маълумотро оиди шахсиятҳо низ омӯзед, оиди шаҳрҳои алоҳида омӯзед, оиди мавзӯъҳои гуногуни дигаре омӯзед ки то чӣ андоза дар ин ё он минтақа, дар ин ё он давлат, ҷумҳурӣ ҳамин гуна калимаҳо бисёртар ҷустуҷӯ мешаванд. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки корбарони интернет аз ҳамин минтақа ба кадом мавзӯъҳо бисёртар шавқ доранд. онҳо чиро мекобанд дар интернет, яъне кадом маълумот барои онҳо лозим аст, дар кор аст. Яъне ин барои аслахусус журналистон, блогерон, барои кор кардан, барои баррасӣ намудан, барои инъикос намудани мавзӯъҳои дар ҳақиқат мубрами рӯз хеле ёрии калон расонида метавонад. яъне пеш аз ҳама ин захира барои омӯзиши таваҷҷӯҳи мардум равона карда шудааст ки хонандаи шумо ба чӣ таваҷҷӯҳ дорад ва кадом маълумотро мехоҳад пеш аз ҳама аз шумо бигирад, чиро интизор аст аз маълумотҳои шумо. ин буд захираи интернети Google Trends. Ташаккур барои диққат ва то бозид дар наворҳои омӯзишии оянда.